Opel Astra G фурӯшӣ. Ина мошини фурӯшӣ марк. Ина мошини фурӯшӣ. Nexi фурӯшӣ. Toyota Camry фурӯшӣ. Ина Nissan фурӯшӣ. Nissan 07 фурӯшӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Подписчикони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза мо мошинбозори шаҳри Бухтаро ба навор гирифтем. Иншоалло пешкаши шумо мекунем. У бародаре ки Марк Д пурсид, ҳатман видеоро та охир тамошо кунед. Дар ҳамин видео мошини гуфтагии шумо ҳаст. Бародаром, аз шумо бахшиш, аз сабабе ки мо имрӯз бозора видеоро наметавонем партофта, рӯзи душанбе видео дар канал мешавад, чунки интернети мо беҳад систай. Мақсад интернети мо систай, барои ҳамин пагаҳ дар видео мешавад. Рӯзи душанбе, мо имрӯз рӯзи мақсад панҷам ба навор гирифтагием, рӯзи шашам дар интернет мешавад. Сабаби ҳамин интернети мо систара, барои ҳамин видеоро та охир тамошо кунед. Ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва ҳамун лайки бо бигира фаромӯш накунед. Мо бошад видеоро сар мекунем, та охир тамошо кунед бародарон. Агар бутонед видеоро падилитсия кунед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Opel Astra G фурӯшӣ. 99 сол. Газ бензин, мотор 1.6. Простой. ҳуҷҷат чанд моҳӣ гашта ҳуҷҷатош? 1 сола ҳуҷҷат дорад. Газ бензин дорад. ина малтафонам доштааст. чизош дурунаш нормалияй. нархиш чанда ака? 30,000 ака. нархиш 30,000 мега, бо иншоалло савдо мешава. номро чандан? 918 11 79 10. ина ҳатман занг занед, иншоалло дои бародарам арзон мекунад. ина мошини фурӯшӣ Марк Д, солиш 96 сол. газ бензин будааст. моториш чанда ака? моториш д. моториш д будааст. ака чандай нархиш? 23000. нархиш 23000, бо муомила мекунади бародар. ака мумкина гузарем? Пожалуйста. раҳмат. ҳаят дурунша тамошо кунем ку коробка автомат, малтафон доштааст. дурунаш 100%. худом бинбина. бародар инай баҳри тай, фақат барои ба хоҳиши шумо ина мошина мо камера ки Марк Д. ака номро чандан? номро чандан? ина номрош 915 0707 88. ина бародарон, нархиш 23000 сомонӣ, бо муомила мекунад. ина мошини фурӯшӣ Honda. Solaris. моториш 1.4 механик, соли баромадаш 2014. рангаш сафед. коробкаш механик. ина ҳама чизош 100%. нархиш 85000 бо муомила мешавад. нархиш 85000. номрош 917 65 48 88. вале растамошка карги нест. ай раз федератсияи Россия омадагӣ, растамошка карги нест аз шаҳри Екатеринбург. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳо занг занед. ина 917 65 48 88. бом иншоалло муомила мекунади бародар. Nexi фурӯшӣ 94 сол. Газ бензин ё? Газ бензин.
некси дар ҳолати хуб қарор дорад. коробка механик, малтафон дора, кондиционер надора, дурунаш ҳамаш нормалияй. Я моторша бинем. Ина мотораш. Мотор ҳама хуб. Аккумуляторшам нав. Ина номерои телефонаш. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед, бо иншоалло муомила мекунед бародар. Ака нархи чандай? 15000 15000 даст, бо муомила мешавад. Toyota Camry фурӯшӣ. Чандум сола 2008 ака? Соли баромадаш 2008. Рангаш сафед. Ака и газ бензина чия? Газ бензин газ. Коробка автомат. Кондиционер дора, малтафон 100%. Ҳамаш ништияк. Сидени корам нормалиян. Нархи чандай ака? Нархи чандай? 80000 мега бо муомила мешавад. Toyota Camry. Ина Nissan фурӯшӣ, Nissan Altima. Соли баромадаш 2004. Газ, бензин, гази евро 4. Мотораш 2.5. Дарон шабинем ки чӣ гапа. Коробка механик. Малтафонаш сенсорный. Дронаш нормальный. Сидени корам нормальный. Нархи чандай ака? 40000. Нархиш 40000 сомонӣ. Рақамҳошон 905 05 08 00 917 91 33 33. Ина касоне ки харидори ҳатман занг занед, бо иншоалло муомила мекунад. 07 фурӯшӣ, рангаш сафед, соли баромадаш 2002. Карбюратор. Коробка чанда? Ака мумкина мебахшед? 2107. Документошо ясола. Ина дронаш 885000 гаштагиай. Ина дронаш нормальный. Мақсад машини хубаяни. Ка гаштагирам нест. Ака номро ту чандан? Номро ту чандан? 905 07 4 нархи чандан? 24 мега бо иншоалло муомила мекунад. Касоне ки харидоре ҳатман ина занг занед. 07 фурӯшӣ. Ина Toyota Corolla 1 фурӯшӣ. Соли баромадаш 2006. Рангаш сафед. Моторш 1.6 ака? 1.3. Мотор 1.3.
моториш 1.3 мумкин аст дрон шаб нема кам ина ба коробка механик малтафониш сенсорни кондиционерам доштааст даронаш нормални нав сиденику нав ина моторшани бинина ина мотораш нархиш чанд ака 45000 мега о рақамош 93 739 0008 ҳатман занг занед аз номи канали мо салом расонед бо иншоалло арзон мекунад ина бо як дига Toyota Mark D 99 сол рангаш сафед Io 97 dura 99 yok da. 99 солиш будааст бояд гарун шабине кам мумкина бале ато коробкаш автомат малтафонам доштааст кондиционериш ҳам нормални айна даронша хитон бинед Mark D нархиш чанд ака 35 ё 35000 сомониш мега бо иншоалло муомила мекунад рақамош 917 74 0070 ҳатман занг занед иншоалло бо арзон мешавад 07 фурӯшӣ чандум сол ака 2011 сол рангаш сайёҳ балона чорбанор навай 07 трезор сипсия 411 километр гаштагиай о як бахуиш ина мотораш мошаалло 2011 сол буд нав чанд ай нархиш ака 35000 мегаш ина бо иншоалло муомила мекунад номроту чанд ака Номерои телефонуму 900 100 100 220. 220 ина занг занед иншоалло бои бародарам арзон мекунад Opel хачибеги фурӯшӣ 90 чандум сол ака 97 сол газ бензин будааст 8 моҳига ҳуҷҷат доштааст мошин соҳибиш мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад Opel хачибег моториш 1.6 коробка механик малтафон доштааст 218 километр гаштагиай 565 ина даронаш нормалниай мошин хубай нархиш чанд ака 33000 гуфтаисам бо муомила мешавад рақамои телефон ту чанд ака 93 416 24 24 ина бародаро занг занед иншоалло бои бародарам муомила мекунад Opel Zafira фурӯшӣ чандум сол ака 2006 сол газ бензин ё газ бензин номер ол надоштааст документош чанд хеган ё надороли документош соли 7-8 моҳ вақт дорад документош 7-8 моҳ документош 7-8 моҳ вақт доштааст мошини 4 моҳ вагон ай вагон 4 моҳ шудааст проварданша коробкаш
автомат консонер доштааст, малтафонаш 100%. Ина дурунша хутон бинед. Ду гази бензин. Нархи чанд ака? 68000 гуфтаисаст. Бо иншоалло муомила мекунад якамон. номеро телефон ту чанд ака? 93 759 37 ина занг занед, иншоалло бародарам муомила мекунад. Honda Avanti фурӯшӣ, рангаш сафед. Honda Ayvagon nav фурӯвардагиай. Коробка автомат, консонер дора. 144273 километр гаштагиай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаш вагони мошина бошанд. иншоалло пешкаши шумо мекунем бародаро. чандай нархша кайра? 65000 мегашт. бо муомила мешавад. ина рақамҳои телефоншон 900 касоне ки харидоре ҳатман занг занед, иншоалло бо муомила мекунади бародар. бо хондаи фурӯшӣ. иш чандум сола ака? 2011 рангаш сафед. мошоалло мошина бинед. ака мумкинай? коробка автомат 2011 ҳам солидаст. коробкаш автомат, консонер дора, малтафон 100%. газ бензин газ бензин то бензин. нархи чанд аиш? 82000. хай бо муомила мекунад бародар тоҷик, бо муомила мекунад. ишани ҳамун рақамҳо чандай? бия бурга бугушки ё алоида 886 88 08 886 88 08 08. ина бародаро занг занед, иншоалло бо муомила мекунад бародармон. Honda Avanti, соли баромадаш 2011. бензини холияни мошино фақат айвагон нав фурӯвардагиан айвагон. ба фикрам документ надорон олия? растамош кашидагиан, растамош кашидагиан, документ хехтон мекунед. касоне ки харидоре мегиред, документ мекуне. мотор чанд ака? 163. коробкаш автомат, консонер, малтафон ҳама. мошино дар ҳолати хуб қарор доранд бародаро. касони харидоре ина мошин нав айвагон фурӯвардагиан. ама 886 88 08 08 ина рақамҳош. касоне ки харидоре занг занед, иншоалло бародарам бо арзон мекунад. мошино нав айвагон фурӯвардагиан.